санаи 6 апрел дар факултаи таърих, ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ корҳои фаҳмондадиҳии комиссияи донишгоҳӣ оид ба тақсимоти пешакии хатмкунандагони соли таҳсили 2021-2022 мутобиқи фармоиши ректори донишгоҳ аз 3 апрели соли 2022 таҳти рақами 62 идома ёфт. дар ҷаласа Амиров Файзулло Хуҷа, сардори риёсати кадрҳо ва корҳои махсуси донишгоҳ, Назарзода Бахтиёр, сардори шуъбаи таъминоти ҳуқуқӣ, Бобоев Бахтовар, мудири бахши таҷрибаомӯзӣ ва кор бо мутахассисони ҷавони донишгоҳ, Ҳусейнзода Аминҷон, декани факултети таърих, ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалӣ ва хатмкунандагони факултети мазкур иштирок доштанд. дар кори ҷаласа комиссияи донишгоҳӣ оид ба тақсимоти пешакии хатмкунандагони донишгоҳ баромад намуда, мутахассисони ҷавонро ба вазифа ва ӯҳдадориҳояшон ҷиҳати ба ҷои кор ҳозиршавӣ аз рӯи роҳхат тибқи талаботи қонунгузории ҳукумати мамлакат, вазорати маориф ва илми кишвар шинос намуданд.